ҳамдиёрони азиз, дар деҳаи Чорбоғ, ноҳияи Варзо пародори 9 август, дар боғи Фаридун, боғи Себзору гилозораш чил нишон додагӣ будам ба шумо. Омадем пеши пистаҳо. Ин писта кай шинондед, Фаридун? Ҳамин сол шинонда. Аз ман гирифта будед? Бу сол шумо гирифта будем, ау ҷои боғ шинондаги буд, бо гирифтем, бо иҷо овардем шо. ҷойгардон кардед? Бо ҷойгардон кардем. Гирифт? О, хушбай шавид. бениҳоят нашномаи хушро дорад. Писта пайванде аст, ана дидед? ин худо хоҳад 2 сол пас мебандад. Уже ҳамин сол. Боғ ҷуда ҳаст. Сол дига мумкин банда кисканда набинед. Ҳамин уже гулхона сар мекунад. Акун сол дига боварӣ надорам, аз сол дигаш ваъда метиҳам шумо. Бо кани нишонтия кани. Ҳо унҷа, ҳа? ҳаминҷо майда шинондаги. ҳар ҷо. Ин солам гирифта будед, я 25 дона? Як 10 дона гирифта. 11 дона буд, 10 дона буд кисканда. Ана. Ин ҳамин сола аст. Ин ҳамин сол аст. ин нашунава бинед. Ҳо чӣ хеле ки ман гуфтам гирдаш хасмондагию оби қатрагӣ кардагӣ. Ҳар чанд рӯз об метед? Я ростига ҳамин шинондагиш овдаги набудем, як 2 бор шуда об дистем шо. ҳамин тоистон дороз об надодед? Надодем шо. Тоба. Бомо овти мегардем. Дори алаф буда? Нам буд. Алаф будааст, нам будааст. Ана инам пайванди. Ана ин ҷои пайвандаш. Инам як сола. ҳамин сол ина кисканда. ин соли оянда худо хоҳад 1.5 метр мешавад. Иншаллоҳ. Бо инҷа ҳаст. Молодец. Фаридун и пистоита б. Охи одамо шикоят мекунанд, хушк шуд гуфта ку? Фаридун? Нигоҳ кардам дар кор? Мо иҷа кисканда. Иҷа чуқур пеол карда будем, як 40-50 сантиметр кофта будем ша. Форуа рехта будем ша кисканда. Бо мо об доштем тирамо. ҳаминҷа 2 бор пур об карда будем кисканда. Иҷа об бисёр шуда буд. Ба ин сол овардем шинодем ша, маҳкам кардем ша, камтар у ҷо дуртар форуа рехтем ша. Вақти шинондан як бор дига сер об 200-300 литри об додем шуна. То тоистон то ҳами 25 моҳ ки ҳамза то 30 моҳ июл об даг нестем ша минам. То охири июл об надода будед? Надем ша, на об додем. Ха вақте ки кор дар дасти усту меғалтад, вай кор мешукуфад ҳама кор. Ина бинед. Инашам пайвандӣ, набинед. Ина бинед чӣ қадар калон кандагӣ, дарунаш пору рехтагӣ, пури об кардагӣ вақти шинонданда. Гирдаш алаф партофтагӣ ва ҳамин нама қабидагӣ аст. Алаф ғавс партана кунест, тунукак партана кураки, вақти агар ғавс партоша кисканда, об мети испарин меша, буғ мегира, алаф ҷӯшӣ метиҳам беха месӯзонад. Мехай гирдиша кушотар кунанд, гирдиша ғавс шинонанд, инҷа кушотар кунанд. Беханиша. Ҳамин нисбатан ҳамин тунукак кунанша кем офтоб насӯзона. Замина на. Ҳамин ҷо чанд тай мана унҷа мебинам ман, ҳо унҷа мебинам. 25 дона. 25 дона ҳамин сол, ҳа? 25 дона. Хуш нашуда ягон таш? Не. Ягон дона хуш нашуда. Офарин ба шумо. Хай мана охи чӣ гӯям? Одамо мегӯянд ай ман 100-20 30 хуш шуд, 10 хуш шуд. Ои мардак мега ай ман ягон таш хуш нашуд. 11 гирифтем, 11 тамаш гирифтем. 11 гирифтед, 11 тамаш гирифт. Мана. Раҳмат ба шумо. Мани бепайванда. Ин маҳаллии худмо. Ин маҳаллии худмо. Мо худмо айдона шинонда будем. Айдона худотон шинонде. Ин шикаста шуд. Ҳо, ана вай яке аст. Вай, ашмо кисканда. Ҳамаш ашмо гирифта кисканда. О, ин беҳтарин шудааст ку. Ва инам бепайванд аст Не, неки. ин бепайванд. Не. ин пайванд дораду, гӯш кунед ҷураҷон. Инҷа биё. Ина пайванди. Ана. Мо я успела. Кани пайвандаш нишонте. Ина пайванда кисканда. Ана пайванд. Чӣ бовая нашикасте? Не, надидем да кисканда. Шуда? Мана туҳмат накунедтон, майда? Не, шумо. Мана туҳмат накунедтон. нағз некунедтон. Ана хел. Ана ҷураҷон. Ҳамдиёрони азиз, ҳамин Фаридун ҳаминҷа ҷонаша да ҳамин адер досода, ҳамин ҷавониша да ҳамин адер гузаронсодааст бо мақсаде ки ҳамин адеродо овод кунаду соҳиби пул шаваду фарзандои вай муҳоҷирати меҳнатӣ нараванд. Ва пистазор аз ҳама беҳтар. Шумо фикратонда аз ҳама фоидаи нағз кадом маҳсулот аст? Писта гелос. Раҳмат. Кам себи интенсив. Себи интенсиви. Агар хушрӯ нигоҳ кунед. ҳамдиёрон азиз дидед, ин мардак Фаридунҷон шумо ягон институти кишоварзӣ хондагиме? Не. Кадом институт хондагӣ? Ман донишгоҳи миллии пешсовии бухгалтерӣ таҳлил ва аудит. Бухгалтер. Ин қадар боғдорӣ як ҷо ёд гирифтед? Самоучка ва интернет. Раҳмат. Ана унҷа чӣ нишондагӣ шумо? Ҳо, ана ҳамон тараф. Ҳамҷа 110 та гелоси. Ана ҳавай. Гелоси сорти немецкий гелосай. Ана Регина. Бисёр гелос зура. Вай ҳама дерпаза. Дар тамоми ҷумҳурӣ гелос том меша ба вай мепаза. Қимат меравад? 40 сум мегиранд ша. Не.
бешухӣ бешухӣ регина регина мо весела зиёд кунем регина зиёд кунем мешавад а регина мешавад регина бисёр гелос регина кор дашунем агар бисёр гелоси хуби ха худо хоҳад ҳамаша мо дар тоҷикистон зиёд мекунем ҷавонмардои тоҷик фақат моро дастгирӣ кунану биёяну ҳамин ниҳолҳои харидорӣ карда бурда шинонанд иншоалло баракат меёбанд меҳнат кунанд иншоалло меёбанд албатта шумо аллакай аз меҳнат кардагитон баракат дидису дед акмо нисбатан ёштар аку сарж диста меҳнатим аку барака фоида данж кам омасод аст ҳамдиёрани азиз дар паноҳи худо бошед ман аз фаридун биёед ёд гирем ман хел талу теппаҳоро ҳамашро обод кунему пулдор шавем мақсади асосии мо пулдор шудан ҳам муҳоҷират меҳнати ҳама барои пул меравад ҳамҷа биед пулдор шавем дар паноҳи худо бошед пистазор кунед гелосзор кунед пистазор кунед ҳамин себоҳои хуб кунед ки ҳамин дар бозор ба пули нағз равад дар паноҳи худо бошед худо нигаҳбони шумо бошад